Зора. Ти чӣ ба чӣ ба чӣ ба нагу чаки начи. Начи гидем чи ха чӣ кунам ака. Мана бахти. Охи чӣ ба айла ти нарафти? Ма ҳоҷи, ме ҳоҷи, начинда махто. Охи ту ҳоҷи майла охи. Ту чӣ ба вай дизди кеси? Ҳоҷи нахо ҳоҷи дизди кина. Сима ку бикрес ку ичинг ман начинда ма. Охи ха чӣ ба ту начи дуру палак ма чӣ мекуфти? Ха ха ин ҳами ку ма палак надро ма тане бача ма. Охи баҷи ихи их харҷино там ин ин миним кисё чакудака? Ҳа? Инеми? Баба ма чӣ баба ман метасам ма хито ме. Эй, чӣ охи ахидо чӣ ба дуру палак ма дуромади? Ма э ҳоҷия. Охи ҳоҷия, та ма медонам охи та о медонам. Ман начинда махта ка ман натонам та пала па номи хито. Охи. Э чаке палак надуромади? Ба ту нарафти хона охи? Чо? Хуб ман ту нарафти ки ман мерам, ман намегирам. Ман гуфтам ман мерам намегирам ку биёд мо бигирем ку. Ба ту ба чӣ ба ту гирифти? Ман накитам. Ба тан дизди? Не ма тас нест ака худо ан шуна та тас та палак ма тас нест ин пур ка ма тас нест ма ка ту мушки. Эй! Ай пай ма тре қату мету. Охи доме чӣ ба дизди кади? Ман накатам ака тас ба номи худо. Ин ай ка пур ка ма ма палак тис натру ма та тру ма та худо часирам ка ма палак та аёт на натру ма. Гӯш ка акай раҷа. Та ки мега палак будро? Ма натру ма та ка палак то э бача. Охи ира чӯ пур кади не? Пур ка мекум.